Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Алҳамдулиллоҳ, ки мо қатъи Ҳазратҷон дар назди равзаи Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам қарор дорем. Аз Ҳазратҷон хоҳиш мекунем, ки дар ҳаққи тамоми бародарон дуо кунад, ягон чӣ гуфтанӣ дошта бошад. Аввалан, дуруду раҳмати Аллоҳи меҳрубон ба ҳамаи бародарову модарову хоҳарои азизи мо. Пештар аввал дуо мекунем, ки Худои меҳрубон тоатҳову ибодатҳову саъю талошу кӯшишҳои кардесем, Худованд қабул кунад. Омин. Ва ҳар як бинандаро ҳам, бародарои моро, ҳар як нафарҳое ки майлу хоҳишу муҳаббати ин мавзеъҳоро доранд, Худои меҳрубон шуморо муваффақ, муяссар Омин. ва Аллоҳи меҳрубон, ки дар ивази умра, албатта, болотарин бигем ё олитарини ҳадияш ҷаннат аст, Худои меҳрубон барои ин адокунандаҳо насиб гардонад. Омин. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. آمين. امين يا رب العالمين. Саломат бошад.